қаҳрамони навбатии барномаи Таҳмтан Салмон Бадалов моро ба буғи устод Абу Абдуллоҳи Рудакӣ даъват намуд. яъне ин навраси варзишдӯст бо мақсади ҳаловат бурдан аз зебогиҳои боғҳои шаҳри Душанбе чандест бо ҳамсолонаш дар мавзеъҳои зебо ба тамрин машғул мешавад. гурӯҳи эҷодӣ ин наврасонро дар ҳолати гарм намудани бадан ва обу тоби ҷисмонӣ дарёфт. бинандагони гиромӣ, мо дар ин барнома шуморо ба воситаи маҳорату ҷасорат ва матонати наврасон ба намуди ушу ошно месозем. асосан ин наврасон таҳти роҳбарии мураббии ҷавони Федератсияи Миллии Ушу Мавлон Сафаров ба машқу тамрин машғул мешавад. Бадалов Салмон тӯли 4 сол шудааст ки дар Федератсияи Ушӯи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун варзишгар машқу тамрин мекунад ва аз ҷиҳати нозукҳои намуди ушу тавлу ва ушу санда мебарояд ба хубӣ. ва бо Бадалов Салмон яъне ки машқҳои дастаҷамӣ яъне ки машқҳои дастаҷамиро мегзорем ки дар мусобиқаҳои шаҳрӣ ва ҷумҳуравӣ яъне ки рохат гирад ва аз намуди ушу санда яъне ки морибаи талматани хитоӣ мебошад ки дар он ҷо зарбаҳои дасту поча ва усулҳои гӯштин истифода бурда мешавад. дар он ҷо мо бо Салмон хеле машқҳои тамринҳои хеле зиёд мекунем ва Салмон дар зиёда аз қариб 8 мусобиқа иштирок кард, яъне ки мусобиқаҳои шаҳри ҷумҳуравӣ 3 мусобиқаи ҷумҳуравӣ иштирок кард ки сазовори ҷои якум гашт ва мо дар нақша дорем ки Бадалов Салмонро дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ яъне ки ба роҳ монем. қаҳрамони барнома Салмон Бадалов ҳамагӣ 13 сол дорад. дар давраи варзишгарии худ ба дастовардҳои зиёд ноил гардидааст. ном бурда зикр намуд ки аслан ман худам варзишро дӯст медоштам ва бо кӯмаку дастгирии падарам ба тамрин намудан оғоз кардам. барои ман ширкат намудан дар аввалин мусобиқа ки мақоми шаҳриро дошт бисёр хотирмон буд. ман дар он кӯшишу талоши зиёд намудам. ҳаяҷон маро фаро гирифта буд, аммо дилбардории мураббиям ба ман қуввату тавоноӣ бахшид ва дар сабқат мақоми намоёнро соҳиб гардидам. ҳамакнун мавсуф ширкаткунандаи фаъол дар мусобиқаҳои ноҳиявию шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ мебошад. мураббии ман Сафаров Мавлон ба ман нозикиҳои ушу тавлу ва ушу сандаро меомӯзонад. дар Федератсияи Ушӯи мо ду намуд ҳаст ки як намуди онҳо ушу санда ки муҳорибаи талматани хитоӣ мебошад. дар он усулҳои дасту поча, усулҳои гӯштинг ҳам мумкин аст ва дигар намуди нозукии ушу тавлуро ба мо меомӯзонад ки вай акробатика, гимнастика ва дигар гимнастикаи хитоӣ мебошад ки ҳамаи нозукиҳои вайро ба мо меомӯзонад. аз намуди ушу санда ба мо ушу тавлу бисёртар мушкилтар аст, барои он ки дар ушу санда мо фақат усулҳои гӯштинг ва дасту почаро кор мекунем. дар гимнастикаи хитоӣ бошад вай бисёр нозукиҳо дорад ки мо бояд вайро омӯзем. ман дар ин навбат дар бисёр мусобиқаҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ иштирок карда сазовори ҷойҳо намоён гаштам. гуфтам ба маврид аст ки дар миёни якарбаҳои шарқӣ ушу аз маъмултарин намуди варзиш дониста мешавад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон
Федератсияи миллии ушу ҳанӯз аз соли 1999 таъсис ёфта буд. То имрӯз дар мамлакати мо ду намуди ушу таулу ва санда амал мекунад. Дилбохтагони ин навъи варзиш дар саросари кишвар беш аз 700 нафарро ташкил медиҳанд. Аслан ба ушу варзишгарон аз хурдӣ аъзо мешаванд, яъне ба гуфти мутахассисон ин синну сол барои дар сатҳи зарурӣ аз худ кардани сабку усулҳои якҳарбаи шарқӣ хело мувофиқ аст. Илова бар ин, пеш аз ушуро омӯхтан бояд варзишгар аз акробатикаи варзишӣ воқиф бошад, чунки усулҳои маъмули ушу аз акробатика манша мегирад. ба гуфти мураббӣ Мавлон Сафаров, машқҳои дастаҷамъӣ ба варзишгар имкон медиҳад, ки ҳаракат ва маҳорати худро пурқувват кунад. Зеро дар чунин омӯзиш мураббӣ усулҳои маъмул ва хосаи ушуро ба варзишгарон меомӯзонад. Аз ин рӯ ширкати эшон дар маҳфилу машқҳои омӯзишӣ зарур шуморида мешавад. Илова бар ин, ташкили машғулиятҳои варзишӣ дар ҳавои кушод бо истифода аз боғҳои дилфиреби пойтахт ба саломатии ҳамагон манфиатовар аст. аз субҳ оғоз намудани тамринҳои варзишӣ ва самаранок истифода бурдани ҳавои тоза барои варзишгар сари вақтист. ба музаффарияту муваффақияти Салмон ҳамсолонаш таваҷҷӯҳи хоса доранд. ҳамроҳи ӯ тамрин менамоянду кӯшиш мекунанд, ки монанди ӯ ба касбияти ушу сарфаҳм раванд, то нишондодашон назаррас бошад. худи Салмон низ ҳар маротибаи бозгашт аз мусобиқаҳо, раванди баргузорӣ ва муҳимияти сабқатҳоро ба наврасони варзишдӯст нақл мекунад. Бадалов Салмон бо мо дар як гурӯҳ машқ мекунад. Вай писари хеле хуб аст. Дар ҳамаи мусобиқаҳо мо якҷоя иштирок мекунем. Салмон соатҳои зиёд ба омӯзиш машғул мешавад ва тамринҳои устоду шогирд тавре сурат мегирад, ки натиҷа ба бор биёрад. мураббӣ кӯшиш мекунад, ки ҳар амалу ҳаракат усули хоси худро дошта бошаду ҳадафрас гардад. чунин фаъолият ва муносибат аст, ки чеҳраи барномаи мо дар ин самт пайваста музаффарият ба даст меорад. яъне аз ҳамаи медалҳои ба дастовардааш ҳамагӣ яктои он мақоми дуюм асту халос. боқимонда медалҳо дар зинаи аввал қарор доранд. ман дар барномаи ифтихории Бароҳистон, ки бо номи Матин машҳур шудааст, иштирок карда сазовори ҷои аввал шудам. ман 5 рақм доштам. онҳоро бо исулҳои варзиш мағлуб карда сазовори ҷои аввал гаштам. ҳама медали ки ман дорам, яктоаш ҷои дуюм ва дигараш ҳамааш сазовори ҷои намоён мебошанд. ҳама рӯза мо машқи тамринро мегузорем ва омодагии ҷиддӣ мебинем, балки ба мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ ки дар он ҷо рафта рақобати хуб нишон диҳанд ва ҳаракатҳои варзишии хубро нишон дода дар он ҷо, яъне ки ҷои хубро, натиҷаҳои хубро ба даст биёранд. мусобиқаҳои варзишӣ маҳорату касбият ва лаёқату ҷасорати варзишгаронро амиқ менамояд. аз ин рӯ ҳар варзишгар кӯшиш мекунад, ки ҳадди аққал баъд аз 6 моҳи фаъолияти варзишгариаш
қувваи худро бо ҳарифон санҷад. Санҷиши тавоноии варзишгарон албатта дар сабқатҳо пурра ва дақиқан муайян карда мешавад. Аз ин рӯ дастпарварони мураббӣ Мавлон Сафаров пайваста дар аксар мусобиқаҳои варзишӣ ширкат намуда музаффарият ба даст меоранд. хусусан дар аввали моҳи июн ба ин наврасон имконият даст дод ки дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ширкат намуда дастболо гарданд. дар миёни онҳо Салмон мақоми аввалро гирифт. дар ин навбат ман дар мусобиқаи вилояти суғ ки дар шаҳри хуҷанд баргузор шуда буд, дар он ба мусобиқаи ушу санда ки се рақиб доштанд, онҳоро бо усулҳои даст поча мағлуб кардам ва сазовори ҷои аввал шудам. дар он мусобиқа бисёр дастаҳо буданд ки онҳо аз вилояти суғд, хатлон, ваҳдат, душанбе як, душанбе ду ва ноҳияҳои тобе марказ иштирок карда буданд. дар ушу тавлу бошад, ман нозикиҳои дулянро кор кардам ки ин дастаҳои иҷро карда мешавад. дар он ҷо мо дастаҳои рақиб доштем ки онҳо бисёр буданд, вале ман Қодирзода, Муҳаммадамин Меликов, Ҷасурбек бо хуб кор кардани нозикиҳои ушу тавлу сазовори ҷои аввал гаштем. ман варзишро хеле дӯст медорам ва мехоҳам дар оянда дар бисёр мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карда сазовори ҷои аввал гардам. 5-6 июни ки дар шаҳри дар вилояти суғ мусобиқаи ҷумҳурии мобайни наврасон яъне ки баргузор гардид. дар он ҷо яъне ки аз дастаи душанбе мо иштирок кардем, яъне ки як гурӯҳ аз дастаи душанбе иштирок кардем, яъне ки чуноне ки дар он ҷо аз намуди риштаи намуди санда ва ушу тавлу ва ушу санда мебуд ки ушу тавлу яъне ки гимнастикаи хитоӣ мебошад. дар он ҷо бо чӯб, бо шамшер, бо нунчаки, яъне ки шанзи мегӯянд ба забони хитоӣ, яъне ки вер бо ҳамиҳо таҷҳизотҳои варзишӣ иҷро карда мешавад. дар он ҷо иштирок кардан, яъне ки Бадалов Салмон сазовори ҷои аввал гашт ва мо хеле яъне ки 6 то якум ҷо гирифтан варзишгарони мо дар он ҷо иштирок кардан, 6 та ҷои якумро гирифтан. ин хеле натиҷаи хуб аст. ҳамакнун чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон Салмон Бадалов бо тамринҳои пай дар пай кӯшиш мекунад ки оҳиста оҳиста ба сабқатҳои бурунмарзӣ қадам монад ва ба василаи пирӯзии худ ба хазинаи варзишии тоҷик медалу ифтихорнома ворид намояд. мо ба ин варзишгари наврас барор мехоҳем.